аксарият сариён мегӯянд ки бо ихтирои ваксинаи коронавирус аз ҷониби русия акнун ин беморӣ сайёраи моро тарк мекунад. Воқеан ин аввалин намунаи ваксина аст ки ба таври расмӣ ба қайд гирифта шудааст, вале ҳанӯз равшан нест ки сатҳи таъсири ин дору чӣ қадар аст ва чӣ миқдор одамон метавонанд онро дастрас намоянд. дар кишвари мо ҳанӯз аз замони оғози пандемия марҳилаи гузаштан аз тестҳои санҷишӣ шурӯъ шуда буд, бо вуҷуди он ки на ҳама аз ин марҳила мегузаштанд, аммо шумораи муайяни одамон худро санҷиданд ва тавонистанд муайян созанд ки ба COVID-19 мубтало шудаанд ё не. инак бо анҷоми фасли тобистон ва оғози дарсҳо мардум аз он тарс доранд ки мавҷи дуюми пандемия ба кишвар омада боз одамонро сироят мекунад. мавзӯи баҳси мо маҳз ҳамин аст. оё дар ҳақиқат хатари мавҷи дуюм ба мо таҳдид мекунад ё не? шумо ҳамчун модар хавотир намешавед ки мақсад дар роҳҳои серодам ё ки дар маршруту автобусҳо онҳо ба беморӣ гирифтор мешаванд? Не, мактаб хонада наздик аст. шумо барои пешгирӣ аз ҳамин коронавирус онҳо чӣ чора андешида намудед? мақсад буда ки мо маска харидем, пешгирӣ барои буда. он чизе ки аз вазорат фармуда шуда иҷро кардем. буда ки нигоҳ эҳтиёт кардан дар назар аст ки мавҷи дуюми коронавирус моро дар пеш аст. шумо хавотир намешавед чун дар раҳ рӯ мегардед, дар маршруткоҳо мегардед? албатта хавотир мешавам, эҳтиёт мекунем. худро чӣ гуна ҳифз намуда истодед? 100% ҳифз кардем. мақсад аз чӣ истифода мебаред? чӣ гуна саломатиятонро ҳифз карда истодед? мақсад хӯрокҳои тару тоза, аз ниқобҳо истифода мебарем. хусад худро эҳтиёт мекунем. умуман мактаб ва боғча аз рӯи чӣ хел ки гӯем вирус дар ҷойҳое ки серодам аст, дар ҷое ки одамони зиёд бо ҳам дар тамос ҳастанд, гуфтугузор мекунанд, гузаронидагии он хеле зиёд мешавад. аз ин сабаб мактаб ва боғча ҳам дар баробари бозору он ҷойҳое ки одамони зиёд ҳастанд, эҳтимолияти гузаронидагии вирусро дар маротибаҳо боло мебардорад. кӯдакон худ метавонанд гузаронандаи беаломати ин касалӣ бошанд. онҳо метавонанд ҳамин касалиро аз куҷое ба худ гиранд, лекин бе ягон аломат метавонанд ба падар модар, биби бобояшон ё ягон одамҳои калонсоле ки касалиҳои дигар доранд гузаронанд ва хавфи зиёд шудани маҳз беморие ки вазминро зиёд кунанд. то айни ҳол дар тамоми ҷаҳон агар мо ҳамарӯза навигариҳоя аз худ мекунем ба тариқи интернет, то ҳоло қайд шудагӣ нест маризе ки маслан гӯем ки тести мусбит дошт, тағйиротҳои даргирии шуш дошту дар заминаи табобат ҳолаташ беҳтар шуд, шушҳо ҳамаҳамун ҳолатҳо беҳ шудану такроран ба он гирифтор шуд, то ҳоло дар ягон ҷо қайд карда нашудааст. ҳамаи он ҳолатҳое ки гузаронандагии такрориро зери шубҳа мемонданд ё ки эҳтимол мекарданд, ба он нисбият дода шуд ки мумкин ин вирус то ба охир табобат нашуда буд ё ки мешавад дар ҳолати нуҳуфта буду баъд яке бедор шуда авҷ гирифт. ин ҳолатҳо ҳастанд, лекин хушбахтона то ҳола қайд шудагӣ не. моҳи апрел ва аввали моҳи май вақте ки дар тоҷикистон расман эътироф шуд ки коронавирус ҳаст, маризҳои табобата сар карданд, мардум як каме дар таҳлука буданд, ҳама риоя мекарданд, кӯчаҳо хеле кам одам буд агар дар ёдатон бошад ва ин ба он овард ки миқдори беморон кам шуда рафтан гирифт. лекин баъдтар баъд мардум диданд ки хушбахтона на ҳама маризи оқибати бад ба оварда мерасонад, як каме бепарво шуданд. баъд ҳамун қонуне ки нисбати ҳатман пӯшидани моск қабул шуд, мутаассифона риоя намешавад. бинед ки дар бозор мардума аксаран бемоск мебинӣ, бисёр ҷамъ мешаванд дар автобус, дар маршруткаҳо, хеле мардуми зиёд ба ҳам наздик меистанд. ана натиҷаша бо мебинем ки вақте ки мо аввал охирои моҳи июн ба хеле кам буд, мо чунки маризо муроҷиат мекунанд. наберам ҳамин сол якум синфи 11 буд кард, рафтак мактабро медонистуда, тестирование дохил шуд якум курс, имрӯз дар зарас хавотир ҳастам. хавотир чӣ хавотир? айнами касало хай бад нами чихеле хай хавотир мешавад. бемаска гаштаниша мемонам як дим буд ки агар пасрани дистоша ба собун мешував нахебонам чайкуй антисептик дар дору месмеш. чихел вақт шуда ба маска мегаштанам, ози троллейбусода мешини, автобусу маршруткода бемаскаш бисёр аст. ама маска қатъи андешӣ кунанд, ёрдам кунанд ки ҳамин касал паҳн нашавад дар Тоҷикистон.
имрӯз рӯзи аввали хониш аст. Мебинем ки бисёриҳо ба дарс рафтаистанд. Ягон нафар аз аъзои оилаи шумо ба дарс рафт? ниберам ята ниберам синфи 1 дуташ синфи 5-4. шумо ҳамчун бибӣ хавотир намешавед ки дар ин айёми пандемия онҳо ба беморӣ сироят меёбанд? хаку хавотир мешим чӣ хикне антисептик вай ниқоб ҳамаи чиха гирифта додем либосашон пӯшида мераванд. Ман гуфтаним ки ҳама ниқоб ва хали ва як антисептико ҳавоёро истифода барам. ҳа ҷоиз ха шумораи талабо камтар боша бо беҳтар да дуртар мешинанд бо ба якдигар ришвай намекунанд. имрӯз ягон нафар аз оилаи шумо ба дарс ба донишгоҳ ёки ба мактаб рафтанд? бале духтарчам шукри аллоҳ синфи 2 имрӯз рафт дарсда бурдаем. шумо ҳамчун падар хавотир нест ки дар ин айёми пандемия мабодо бемор мешавад? хаяка хавотирам бошем худованд бузургай худованд худаш шакр мо яй банда ҳеч намея худо худаш агар да насиб боша мебинад набоша ҳеч чизе ки мекан ҳамора ниқоб ҳама чиз мисол ҳама чизаш қоида не хак ҷай боса худованд худчай. Ман Назарова Зарина, донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи омӯзгорӣ, факултети педагогика. аз дарс омада истодед? Тарафи китобхона. Дарсҳо чӣ гуна буданд имрӯз? Дарсҳо беҳтарин. дар курси шумо бисёр омада буданд донишҷӯё? ҳама бар. чӣ гуна пешвоз гирифтанд? албатта антисептик ёки тестое ки ҳама чӣ маълимо хуб пешвоз гирифтам, паёми президента гӯш кардем. шумо дар ҳамин давраи пандемия худро чӣ гуна ҳифз намуда истодед? Саломатиятонро чӣ гуна ҳифз намуда? саломатӣ соз хуб. аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода мебаред? ғайр аз ин боз чӣ гуна истифода мебаред? Ами антисептик. Рахшим чанд кас тавсия мекунед? ҳозираш та 15 нафар будем. Шумо? гурӯҳмон одамш камтар айма. Камтар аст? Сар як миз чанд кас мешавед? 3 нафар. мизои 50 дама ҳастану 3 нафар ҷудо дур. Масофа риоя мекунед? масофа. умуман ташхис ва табобат хусусан табобати бемории ковид мисли ҳама ташхиси ҳама дигар бемориҳо фардӣ аст. ихе гуфта намешавад ки ҳама ба ҳамин нақшаи табобатчихе ки аз аввал дар умуман дар интернет медиди ки ҳама беморон бояд ки вақте ки ковид маҳз ман ин дору гиранд лекин ҳам ин нодуруст аст. аз аввал маълум буд ки нодуруст аст. баъд таҷрибаам нишон дод ки ин хавфнокам ҳаст чунки ковид як чизе ҳаст ки то ба охир омӯхта нашудааст, то ба охир вай шинохтаам нашудааст. ҳатто яке аз намояндаи ҳамин суд гуфтагӣ ки на ин ки мо ковида омӯзиш балки ковид моя меомӯзад. барои ҳамин масалан табобат ба тариқи интернет ёки табобат ба тариқе ки ҳама ба як хел табобат ин хеле нодуруст ва оқибатҳои ногувор оварда метавонад расонад. чунки ҳама табобат ташхис ҳама зери назорати духтур бошад. барои ҳастанд духтурои минтиқавӣ духтурои оилавӣ ки назорат кунанд ҳама рӯза чӣ хел мебояд назорат аз рӯи аломатҳои беморӣ аз рӯи баъзе нишонаҳои беморӣ ташхиси ин чизоя гирифта истода накор ташхис озмоишҳоя гирифта истода накор. барои ҳамин гуфта наметавонед шумо ки манами ҳамаи шумо масалан анами ин дору гиред шумо нағз мешавед. агар танҳо ҳамин кафолати самаранокии табобат танҳо дар назорати духтур дар риоя кардани тавсияҳои духтур аз тарафи бемор мебошад ки он метавонад ба ҳар як шахс фардӣ бошад.